لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз ҷои кори додарм сар мекунем. додари ман дар як дачао кор мекунад, қати келон монанд ҳардушон. анами кориёро ҳозир ман мегӯм ки чӣ кор мекунанд ё дар вай дача. хонаи ҳаму мардака бонӣ мекунанд. соҳиби хонара хонаша бигем. ранги квартираам танва ёдаоҷа. хонара нигоҳ мекунӣ, тозагӣ мекунӣ, агаротора нигоҳ мекунӣ, тоза карда агарота мекунанд барои хучон. баъд боғ дора, боғорам вай мекунанд, дарахтора нигоҳ мекунанд, хай мевагиёш мешаванд. ай мевагиё мисол барои хучон мехӯранд. клуб ник ҳама чиз дора, агаротош. анами хеле кори додари ман. ё чанд сол шид ҳамин дачада кор мекунанд. иҷа очаам пешвақт додари майдакам буд, ози очаам дигар ҷода кор кардисиям. баъд додари калоним қати келонмон ҳозида иҷа ҳай ҳавленаш беҳад калонай соҳиби хонара сарбар надора бигем ҳавленаш. ҳозир и тоқасини боғоша ҳами агаратоша сиёнка кард усунош беҳад калони насиб тобистон рафтам каникули духтарам шид бо ҳамҷада ё прамои эфир меша ё блоги сиёнка карда мепартам ҳама ҷоша мебинем шумо дӯстони азиз. ан ҳамин влоги имрӯза ҳами хелай то ахиша тамошо кунем дӯстони азиз. ҷоҳое ки мисол додари ман кор мекунад бинин ҳавлинора дар иҷа ё ҳам ҳавлина бонӣ мекунанд бигем ҳам ойлик мегиранд. ҷои коршон нағза ёра ранги хонаи худчонай бигем. вақтои каникул да мо мерем ҳамҷа местем дам мегирем. вай соҳиби хона бигем як моҳ ду моҳ да як бор меояд. баъд ҳичирам намега ки мо мисол хонаи вай мерем меҳмонӣ пеш додарам местем чанд рӯз. ихади бигем против неста ки меҳмон меояд пеш. дӯстони азиз, влога то охиша тамошо кунен. насиб карда бошад то ки ман дача мерам пеш додарам ино, то у вақта бигем агароташон ҳамаш тайёр меша. помидор болгарский, клубнико мепазанд. баъд ана сев доран уҷа нок, олу, гелос, ҳама мевагӣ ҳастайда бохшон. насиб карда боша бо ҳама чизо ки тайёр шудам бо влог карда мепартам. шумо мебинен кани чӣ хел мевагӣ хушрӯ мепаза. клубникаш беҳад бисёр мебанда. агароташонам хушрӯ меша. помидор болгарский, зелен, капуст, ҳама чӣ мекоранда. агарот беҳад калона, картошка мекунам. дӯстони азиз, влоги имрӯзаи мо даҳмиҷа ба охир мераса. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш меравад. раҳмат, аз ҳамат миннатдорам. як бори дигар хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.